салом дӯстон, дирӯз дар ҷони футбол чанд бозии ҷолиб баргузор шуд ва ман мехоҳам дар бораи дутои онҳо ба шумо нақл кунам. Дар яке аз бозиҳо Манчестер Юнайтед бо Арсенал дар ҷоми Англия рӯбарӯ шуд. Ҳатто вақте ки як бозингари Манчестер Юнайтед аз майдон хориҷ шуд, онҳо тавонистанд дар силсилаи пеналти ғолиб шаванд ва ба даври дигар гузаранд. Ин воқеан бозии ҳаяҷоновар буд. Дар бозии дигар Барселона ва Реал Мадрид дар финали суперҷоми Испания бо ҳам рақобат карданд. Барселона қуввату маҳорати худро нишон дода Реал Мадридро шикаст дод. Ин бозӣ низ пур аз лаҳзаҳои шавқовар буд ва мухлисон аз он хеле лаззат бурданд. Агар шумо хоҳед ки аз ҳама ин рӯйдодҳо бохабар бошед ва бозиҳои беҳтарини ояндаро мустақиман тамошо кунед, ба телеграм канали ман ҳамроҳ шавед. Дар онҷо шумо метавонед на танҳо бозиҳоро дар вақти воқеӣ бубинед, балки бо дигар мухлисон дар бораи онҳо суҳбат кунед. Ҳамчунин шумо аввалин шуда дар бораи гузаришҳои нави бозингарон ва дигар хабарҳои футболӣ мефаҳмед. Ссилкаи телеграм канал дар описанияи ин видео. Акнун дар ягон ҷо ба азур шинед, мо бошем сар мекунем. Дар бозии драмавии даври сеюми ҷоми Англия Арсенал натавонист монеаи Манчестер Юнайтедро паси сар кунад ва дар силсилаи пеналти шикаст хӯрд. Вақти асосӣ бо ҳисоби 1-1 анҷом ёфт, аммо силсилаи зарбаҳои 11 метра пирӯзии Юнайтедро бо ҳисоби 5-3 таъмин кард. Бозӣ бо лаҳзаи нигароникунанда барои Арсенал оғоз шуд. Дар дақиқаи 40 Габриэл Жезус маҷбур шуд ки бо сабаби ҷароҳат майдонро тарк кунад. Ин барои дастаи Микел Артета зарбаи аввалин буд. Бо вуҷуди аз даст додани бозингари калидӣ, канонирҳо ҳамлаҳоро идома доданд, аммо Маз Эмю тавонист дар дақиқаи 52 бо зарбаи дақиқи Бруно Фернандеш ҳисобро боз кунад. Умед ба пирӯзии Арсеналро Габриэл Магалҳес баргардонд, ки дар дақиқаи 62 ҳисобро баробар кард. Ҳамагӣ як дақиқа пас аз хориҷ шудани Диего Далот, ки Юнайтедро бо 10 нафар гузошт. Аммо ҳатто бо бозӣ дар аксарият лондониҳо натавонистанд ҳарифро мағлуб кунад. Алтай Баиндир қаҳрамони бозӣ шуд, ки пеналтии Мартин Эдегоро дар дақиқаи 70 ва баъдан дар силсилаи пеналти зарбаи Кай Хаверсро боз дошт. Барои Арсенал ин шикаст панҷумин бор аст, ки дар марҳилаи аввали ҷоми Англия аз сабқат хориҷ мешавад. Даста соли 2020 вақте ки онҳо унвонро ба даст оварданд, наметавонанд марҳилаи даври сеюмро паси сар кунад. Дар ҳоле ки Манчестер Юнайтед силсилаи 6 бозии бепирӯзиро қатъ кард ва бори аввал аз моҳи сентябри соли 2022 Арсеналро мағлуб кард. Ин бозӣ боз як имтиҳон барои Микел Артета ва дастаи ӯ шуд, ки бо вуҷуди бозӣ дар аксарият натавонистанд лаҳзаҳои худро амалӣ кунанд ва дар лаҳзаи ҳалкунанда шикаст хӯрданд. Дар ҳамин ҳол Юнайтед хислат ва устувории худро нишон дод, ки метавонад оғози марҳилаи нави муваффақ барои даста бошад. Ман бозии байни дастаҳои Арсенал ва Манчестер Юнайтедро тамошо кардам. Бозӣ хеле ҷолиб буд. Арсенал кӯшиш мекард ки бо пасҳои хуб бозӣ кунад, аммо Манчестер Юнайтед бештар ба зарбаҳои дақиқ диққат медод. Ин бо онҳо кӯмак кард ки дар лаҳзаҳои муҳим ғолиб оянд. Шояд Арсенал бояд бештар кӯшиш мекард ки имкониятҳои худро ба гол табдил диҳад. Мураббии Арсенал Микел Артета қарорҳое қабул кард, ки бисёриҳоро ба ҳайрат гузошт. Ӯ бозингарони хуб мисли Томас Партӣ ва Деклан Райсро дар курси захиравӣ гузошт, дар ҳоле ки бозингарони камтаҷриба дар майдон буданд. Ин аҷиб аст, зеро ба даста як ҳамлагари қавӣ намерасад, ки имкониятҳоро ба гол табдил диҳад. Агар мураббӣ инро намефаҳмад, шояд вақти он расидааст, ки ӯ дар бораи нақши худ фикр кунад. Пас аз он ки Букайо Сака ҷароҳат бардоштааст, бозии Арсенал мушкилтар шуд. Даста ба эҷодкорӣ ва қобилияти бозӣ дар фосилаҳои хурд ниёз дошт. Ба назар мерасад, ки бозингарони Арсенал боварии худро гум карданд. Дар ҳамин ҳол Манчестер Юнайтед хеле хуб бозӣ кард. Ҳатто вақте ки онҳо бо 10 нафар монданд, бозиро ба пеналти бурданд ва дар сафар ғолиб омаданд. Ин хеле таъсирбахш аст. Дарвозабони Манчестер Юнайтед Алтай Баиндир хеле хуб бозӣ кард. ӯ дар пеналти хеле хуб буд ва ба дастааш кӯмак кард. ӯ воқеан рӯи дастаашро нишон дод. Бозии устуворӣ иродаи Манчестер Юнайтедро нишон дод, сарфи назар аз душвориҳо. Ин ҳамон чизест, ки Манчестер Юнайтед бо он машҳур аст. Дар финали суперҷоми Испания Барселона бар тими Реал Мадрид бо ҳисоби 5-2 ғалаба кард. Бозӣ хеле шавқовар ва пур аз лаҳзаҳои ғайричашмдош буд. Бозӣ бо суръати баланд оғоз ёфт. Килиан Мбаппе бозингари Реал аллакай дар дақиқаи 5 гол зад ва мухлисони дастаи худро хурсанд кард. Аммо Барселона зуд ҷавоб дод. Ламин
Ламин Ямал бозингари ҷавони Барселона дар дақиқаи 22 гол зад ва ҳисоби бозиро баробар кард. Дар нимаи аввал Роберт Левандовски аз Барселона ҷаримаи 11 метра зад ва дастаи худро пеш бурд. Баъдан Рафиня боз зарбаи сар як голи дигар зад. Дар охири нимаи аввал Алекс Балде боз як голи дигар зад ва ҳисоби Барселонаро бозам зиёдтар кард. Дар нимаи дуюм Барселона бозам беҳтар бозӣ кард. Рафиня дубора гол зад ва нишон дод ки ӯ яке аз беҳтарин бозингарони ин бозӣ аст. Дар дақиқаи 56-ум Войцех Шесни баъди баромади 1-1 Мбаппе ӯро аз по афтон ва аз бозӣ хориҷ шуд. Родриго аз Реал як голи дигар зад, аммо ин барои Реал кифоя набуд. Ин пирӯзӣ барои Ханс-Дитер Флик мураббии Барселона аввалин ҷомаш бо ин даста шуд. Барселона нишон дод ки онҳо яке аз беҳтарин дастаҳои ҷаҳон ҳастанд. Ламин Ямал ки хеле ҷавон аст, дар ин бозӣ хеле хуб бозӣ кард ва нишон дод ки ӯ ояндаи футболи Испания аст. Рафиня Диас беҳтарин бозингари Финал шуд, зеро 2 гол зад ва як партофти хуб дод. ӯ дар ин мавсим хеле хуб бозӣ мекунад ва мухлисони худро шод мекунонад. Ҳамин тавр Барселона бори дигар нишон дод ки як дастаи қавӣ аст. Реал бояд аз ин бозӣ хулоса барорад ва дар оянда барои ҷомҳои нав мубориза кунад. Финали суперҷоми Испания байни Барселона ва Реал Мадрид як бозии ҷолиб буд ки тамошобинонро бо рақобати шадид ва ҳаяҷонангезаш ҷалб кард. Барселона бо роҳбарии мураббиашон Ханс-Дитер Флик хеле хуб ва боҳавас бозӣ кард. Онҳо бо шавқу завқ ва талоши зиёд бозӣ карданд ки ин ба онҳо пирӯзии арзандаро овард. Аз тарафи дигар дар Реал Мадрид бо роҳбарии Карло Анчелоти ҳис мешуд ки онҳо каме хаста ва беҳавас буданд. Бо вуҷуди он ки Анчелоти як мураббии хеле ботаҷриба аст, дастааш натавонист бозиро хуб назорат кунад ва имкониятҳои хатарнок эҷод кунад, ҳатто вақте ки онҳо як бозингари бештар дар майдон доштанд. Ин ҳолат саволҳоеро дар бораи қарорҳои мураббӣ ба миён меорад. Масалан, чаро Анчелоти қарор дод ки Ҷуд Беллингемро тамоми бозӣ кунонад, ё чаро Себалесро ба ҷои Арда Гюлер ки ягона плеймейкер дар даста аст, ба майдон овард. Шояд мураббӣ бо бозингарони ҷавон эҳтиёткор аст ки ин ба натиҷаҳои даста таъсир мерасонад. баъзе бозингарони Реал мисли Чуамени ва Камавинга натавонистанд беҳтарин бозии худро нишон диҳад. Ҳамчунин Рудигер. Винисиус ки одатан хеле хуб бозӣ мекунад, ин дафъа худашро нишон дода натавонист. Бо вуҷуди он ки Барселона як бозингари кам дошт, онҳо бозиро идома доданд ва нишон доданд ки хеле хуб омодагӣ диданд ва ҳавас доранд. Ин нишон медиҳад ки Барселона дар ҳолати хуб қарор дорад, дар ҳоле ки Реал бояд стратегияи худро аз нав дида баромада шояд тағйирот ворид кунад то барои ғалаба баргардад. Тамошо кардани чунин бозиҳо ҳамеша ҷолиб аст, зеро онҳо нишон медиҳанд ки дастҳо чӣ гуна ба мушкилот мутобиқ мешаванд ва рушд мекунанд. Ва ҳамин тамом, бориданам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.